صبح خیر тамошобинёни азиз, созен нағзен саломатиё хубай 112 микрорайон омадаги марҳамат бари релакс дай доми арзон Туркия. Марҳамат Baby Land. ҳозир ворид мегардем духтаро либосҳои туркӣ доранд. Аксияи грандиозни рафтестай ба хотири моҳи шарифи Рамазон барои ид тамоми намуди либосҳо 50% арзон шудагай. Бовар мекунен двойкачо 3 либос 100 сомон шудай. 3 либос. ҳозир ворид мегардем аз дохил машмода нишон метиҳем. Ина марҳамат духтарако. Инам ё 3 либосаш 100 сомон 3 двойкачаи фасон. Баъд медонен духтаро ҷара биненда ҳамаи чи доранд. Аз пойафзол сар карда ба наскичаву нигоҳ кунен охӯи либосҳои фасон аз ҳамин малютка сар карда ҳатто подросткови размера ҳастай. ҳам духтарона ҳам писарона. Либосҳое ки нигоҳ кунен 400 сомон буд 200 сомон шудагай. Кадоме 600 буд 300 сомон шудагай. Борои эксклюзив бисёр доранд. Баъд медонед пояфзолои ортопедически рахтон медонен ку 300-400 сомонай. ҳозир дар Baby Land 90 сомон шудагай. ҳамагӣ 90 сомон. ҳам духтаронаш ҳам писаронаш. Марҳамат дӯстони азиз, духтаракои хушрӯ, касоне ки имконияти омадан надоранд, рақамошон ҳаст дар рӯи экран, муроҷиат кунед, дар равакак доставкатон мекунанд. Ина нигоҳ кунед, ина минояи ортопедическиё бисёриё мепурсиданд. Ина бо нархи арзон дар Baby Land шумода пешниҳод шудагай тамоми намудуш. Шабнони азиз, бисёри бад хоҳиш карда буданд духтарако ки ягон ҷода мода ортопедически пояфзоли кӯдакона нишон диҳад. Марҳамат аксияи беҳтарин дар Baby Land 112 микрорайон пешниҳод шудагай. нигоҳ кунед, инамино 50% аксия рафтестай ба хотири моҳи шарифи Рамазон барои ид, барои наврӯз. нигоҳ кунед духтаро, нархҳои ҳамино 180 сомон будана. ортопедически рахтон медонен то 400 сомон ай нархаш. Лекин ҳозир 50% аксияда 90 сомон шудагай. нигоҳ куненда ҳам духтаронаш ҳам писаронаш ҳастай. рақамашон ҳам мемонам дар рӯи экран. касоне ки имконияти омадан надоранд, марҳамат муроҷиат кунед, доставкатон мекунанд. нигоҳ кунед чихо пояфзолошон хушрӯй, не шлёпкошон ҳамаш бори Туркия духтаро. Ино чанди меафта? Ино 55 сомон. Гейзери Туркия. Гейзерои Туркия оригинал нигоҳ кунед 55 сомон. Аксакати 110 сомон буд 55 сомон меафта. Ино чандан? Инаям хушрӯа. бутсиётон чандай? Бутсиёшам ҳастай духтаро марҳамат. Ина нигоҳ кунед хулоса. Эҷада бо павайёшон ҳастай. Дидин туфличоошон. Туфличое ки 250 сомон будан ку турецки оригинал. Акса кати 125 сомон афтидагай. Ира бинен чихи фасонай буракошон. Хулоса ҳамаш турецки оригиналай духтаро. ҳар ҷода намеёбен. Ина марҳамат метавонен биён. Ина диден 55 сомон. Диден чихи хушрӯан 55 сомон. ҳамаш турки духтаро. Ина қисмдам туфлиёи мактабиам будай диден. аҷоиб бо 280 сомонай аксакати 140 сомон меафта ки турки оригинал ҳичи намешдагӣ. марҳамат биёен 112 микрорайон Baby Land доми бари релакс дая арзон Туркия. доми арзон Туркия духтаро. марҳамат рақамашон ҳаст. сезони анамхе двойкачои фасон омадагай. ина марҳамат аз аксия ҳатман истифода бурда аз Baby Land харидорӣ кунед. нигоҳ кунед беҳад хушрӯай 380 сомон ай двойкача турецки оригинал ҳич намешава. размерош ҳамаш ҳастай. иҷада чанд намуд модел ҳастай. нигоҳ кунед ба хотири моҳи шарифи Рамазон аксияи 50% ки аст. инами 380 сомона 190 сомон меафтада. нигоҳ кунед чихи размерошам хушрӯ моделшам фасонакай. диден лён пахта ҳама намудуш ҳастай. диден подростковиам аст. инай бо диден ҳамин модело ай 6 сола то подростковира ҳамин нарх меёбен. ино нигоҳ кунен 320 сомон ай инаи двойкачо 160 сомон меафта турецки оригинал духтаро бовар кунен аҷоибот моделакош хушрӯай ҳам қафасонай инай киртачоям ино подростковиай духтаро ина мана подросткови киртачо мепурсен на барои ид беҳтарин варианто ва ира бинен ид плашакоша меқа хушрӯай. ина духтарако акция рафтестай
450 сомона 225 сомона киртачара фасони шадиден духтаро ҳамқа хушрӯй моделошон хулоса ҳатман биёен 112 микрорайон доми арзон Туркия бари релакс даян марамат хушругии двойка чора бинен охи духтаро бовар кунен аксия грандиозный аҷоибот хушручан ина бинен охи духтаро нигоҳ кунен 280 сомон ая 50% аксия кати 140 сомон меафта двойкачаи хушру ино бо ду майка доранд ласинача доранд диден турецкий оригинал ино чанд сомон диден 280 аксия кати 140 сомон меафта духтарако и аксия ҳама вақт нестай то идай барои ҳавай вай хушру 150 аксия кати нигоҳ кунен 150 сомон ино духтаро бовар кунен и хеле аксия ягонҷота нестай ки 50% скидка кардаги бошанд борошон ҳамаш хушрувай 130 сомон камакаги тарафтарак гирен ина нигоҳ кунен аҷоиб 260 сомон аксия кати 130 сомон 112 микрорайон тамошобино бари релакс дай доми арзон Туркияда марамат ира бинен ишаишда хушру аз ами маламерка сар карда аз ами малютка сар карда духтаро то падрасковира аз иҷа шумо анам хел либосакҳои фасон меёбанд Baby Land номи магазин рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунед ва ёра бинен духтарако ҳамқа футболкои фасон астай беҳтарин аксия рафтестай Baby Land духтаро успед кунен ба хотири моҳи шарифи рамазон барои ид аксияи 50% сар додаган инамё 120 сомония 120 сомон буд 60 сомон шидагай размерош ҳамаш ҳастай духтаро бовар кунен ҳамқа хушрӯи либосакошон ҳам духтарона ҳам писарона ино халадокан оригинал Adidas 50 сомон 100 сомон буд аксия кати 50 сомон шидагай ина иҷада бо ин моделоям ҳастай футболкотонам нишонтен ина духтаро брендови мекобен ина ин моделора бинен оригиналои хушрӯ размерои падрасткови ино чанд будан чанд шидан 260 сомон буд 130 сомон шидагай бовар кунен борошон янамуд сифатош хушрӯвай ё чанд пулан 130 сомон киртора диден чихе хушрӯван падрасткови размер бисёриё мепурсанд намеёбанд ҳатман Baby Land биёен ҳам нархш арзонай ҳам интихобуш васеяй теннискара диден чихе хушрӯ и чандай ям 130 сомон Baby Land 112 микрорайон духтарако назди релакс дай доми арзон Туркия марамат биёен духтаро нигоҳ куненда иҷада ҳам духтарона ҳам писарона ҳамаи чӣ меёбен аз ами малютка сар карда то падрасткови размер либос ҳастай ҳози ки чӣ хеле гуфтум аксия сар додаган 50% чӣ нархи ҳастай 50% арзонай двойкачора фасони шабинен духтарако ҳамаш брендови аҷоиб хушрӯ дар Baby Land аксияи калон рафтестай духтаро барои ид ҳатман омада фарзандотонда харидорӣ кунен бовар мекунен 280 сомона двойка 140 сомон шидагай ана вай бо кепка дорана 140 сомон бинен чихе хушрӯчай оригинал зарая тамошобино сифаташ беҳтаринай ана ино боша бо 90 сомона 180 сомаш бошанд бо 90 сомон инамҷа чизе аст бовар кунен ҳамқа арзон кардагиян ина бинен чихе хушрӯай аҷоиба ҳам шортикчаш ҳам худаш футболкачара бинен бовар кунен оригинал зарая хеле аксия ягон ҷода нестай духтаро ба хотири моҳи шариф рамазон дар Baby Land 50% аксия дар тамоми либосошон пешниҳод шидагай инам чизе мегирен 50% арзон 180 сомона ина двойкачо ҳамаш 90 сомонӣ шида ино 90 сомон 280 сомона 140 сомон беҳад хушрӯ ина диден 155 сомоно ҳамаш 60 сомонӣ шидагай духтаро ҳамаи модело ҳастай борои ино ҳамаш турецкий оригинал ай духтаро бовар кунен ай пеш биёен маҳқултон меша ё чанди шидан ёям хушрӯа буракошон фасон дар ҳақиқат ҳам ина бинен аксия кати диден 60 сум 70 сум анам хеле афтидагай духтаро барои ид биёен охи бовар кунен ку ина 80 сомон бовар кунен маҳқултон меша борошон ишаишда хушрӯа ишаишда хушрӯ иҷада бо шортик ҳастай дигар намудо ози нишон метемда бинен ина и намудоям бирмуди шортики иноям нархошон ҳам хеле 60 сомон мана диден чихе шортикҳои фасон ҳамаш бори туркӣ духтаро
112 микрорайон марҳамат бари релаксаи доми арзон Туркия Baby Land ҳатман биёен. омада наметонен духтаро рақамашон аст дар экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. тамошобино то ҳол намедонанд ки и даст куҷо либос харен ки арзон боша хушрӯ боша эксклюзив боша марҳамат Baby Land биёен бовар кунен. инам хел двойкачо киртачо чизе ки мебинен 50% аксия рафтестай ҳамаш бори туркӣ. ёра бинен ино чанд пул шид? 380 сомона 50% барои ид аксия кардаган 190 сомон шидагай. ҳозир ма шумода нишон метиҳам. бинен чихе хушрӯвай шляпадоруш аста ина сумка ина мино ҳамаш сумка доранд. бинен охи чихе фасонан хели нарх ягон ҷода нест духтаро. то чанд солара дора ина микртачо? то 9 солара диден то 9 солара размер ҳаст бовар кунед. ина духтаро 380 сомона 190 сомон шидагай. беҳтарин варианто хушрӯгиштаку гап нест сифаташку беҳтаринай. ям амин нархая ина шляпадорош паплинакан мана 380 буд 190 сомон шид. мана садик даям пушан чихе хушрӯчая беҳад фасон. ина нигоҳ кунен чанд намудуш аст 190 сомон марҳамат биён. 112 микрорайон доми релакс бари релаксае доми арзон Туркия Baby Land нигоҳ кунен. ира бинен чихе хушрӯвае ва и цветоша бинен мана ҳама шляпача доро 190 сомони платишкои оригинал. Baby Land духтаро нархошо нархи двойка 33 сомон сар меша бовар мекунен. шумо биёен бо мебинен. ана якора бинен охе иям сумка дора иям сумка дора иям амин нархая иям амин нарх ина ё размерашон чӣ хелае? размери иям ай 6 сар меша то 11-12 ай 6 то 11-12 будай. диден чихе фасонак ва духтарако бовар мекунен. ҳамин қадар қин дай размерои подросткови кофтан ёфтан ки бо нархошам дастрас боша. ина биёен Baby Land аксия рафтестай нигоҳ кунен подросткови размеро тройка доранд двойка доранд платьёи фасон доранд ҳамаша аксия кардаган ба эксклюзивай. ягон ҷода ин намудора намеёбен. нигоҳ кунен аксияи 50% рафтестай ҳамин чанд пул шидагиай? 335 сомон духтаро. пиджак кофточка юбка сумка 5 та доранд. нигоҳ кунен 370 сомона марҳамат биёен 600 чанд ман ҳозир боша 50% аксияда арзон шид. нигоҳ кунен ин амҷа чизе мебинен ку диден двойка тройка платьёи хушрӯвай аз размерои майда сар карда то подростковира ҳастай ҳамаи ҳамино 50% аксия шидагиай. нархошон 200 чанд 300 чанд ҳам хеле меафта ки ино 600-700 сомона чизанд. ина марҳамат каседа дар корай либосакои фасон барои ид ҳатман Baby Land биёен. Baby Land намедонен киртои 90 сумай ҳам ҳастай 80 сумай 70 сумай ҳам ҳаст. просто ин ролик да духтаро ма шумо да ина эксклюзивҳошона нишон додистам ки шумо бинен ки иҷада анам хебуракои хушрӯ бо нархи нисбатан арзон пешниҳод шидагиай. 112 микрорайон даян бари релакс да доми арзон Туркия Baby Land мана марҳамат биёен духтаро омада наметонен рақамашон ҳаст муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. и чиай ям хушрӯча тофтистай двойка 680 дай хушрӯа значит 370 меғалта мана марҳамат каседа дар корай духтаро нархҳои беҳтарин дар Baby Land. хушрӯгира бинен духтарако бовар кунен аҷоиботай пятёрка нархашку шок бовар мекунен оригинал 400 чанд буд 480 сомон буд 5 та дора ҳамаш ай нигоҳ кунен майка кирта ира бинен диден чихе хушрӯчай бо кепка ам дора 5 та дора хулас ҳозир аксия кати 240 сомон шидагай ҳамаи цветош ҳастай. размерош чихе боша? размерош ай 3 моҳа то 2 солара ай 3 моҳа то 2 солара размер аст духтарон хушрӯвай ира бинен охи 240 сомонда як сару форма аз обу сар карда то кепкара шумо метавонен ки аз Baby Land харидорӣ кунен. ҳозир Baby Land ина обуфа бо ортопедически будай мана марама духтаро бинен чихе хушрӯвай дарақат ҳам хушрӯ ира бинен аҷоибот медонен духтаро
бахшида ба моҳи шарифи рамазон барои ид акция рафтестай дар бебиленд инами чӣ намуд либосе ки мегирен 400 сум 200 сум шидагай 600 сум 300 сум 200 сум 100 сум хулас ҳама чи 50% акция рафтестай успед кунен 100 сомоношон 50 сомон шидагай хабар дорен духтарако успед кунен ҳатман биёен бебиленд барои ид харидорӣ кунен иёра бинен охи баъд борошона бинен эксклюзивай ҳар ҷода нест инами чанд сумай Ino 240 сум. 240 сомон акция кати ина марамад акция кати 240 сомон бо ягон хе арзонтара двойкара нишонтиен бисёр доранд духтарако борошон ҳамаш хушрӯ ина 150 сум дидан чӣ хушрӯ Ino 280 сум. Не ино. ина диден духтаро ина қисмам 140 сум ина ино бо 90 сум двойко хулоса ҳамаш дар бебиленд арзон шудагай 112 микрорайон даянд духтарако биёен доми арзон туркия бари релакс даянд бебиленд ино чанд суман тройка Ino 380 джинс дора ҳо. Аҳа. Майка дора, куртка акция кати чанд 180. ва ира бинен 180 сомон афтидагиай духтаро бовар кунен аҷоибота 180 сомонда шумо тройкачаи хушрӯе мегирен ки шумо як борак материалои ира аз наздик қапен бинен ку моделоша гуфти гапо ки мефаҳмен хитон ки нархи шок шидагиай марамад духтаро ҳатман омада аз наздик ами борои бебиленда тамошо кунен ина якора бинен тройкаая ҳичанд пулай Ino 225 میشه 450 yani 225 да Kaşan bir sonra ara. Она нигоҳ кунен расветкош 225 сомони 450 сум 225 сомон айди сола то 7 солара размер аст ба ина якора бинен хич хушруван ина диден духтаро 450 сомона 225 сомон шудагиай ҳамаш бори оригинали турки ҳамаш эксклюзив марҳамат ина модела коша бобинен 670 сомона 300 чанда 335 сомон ки ино эксклюзиван ҳар ҷода нестанд духтарако малютка двойка хулас ҳама чи ами размери малютка сар када то размерои калона то размерои подростковира бо нархҳои дастрас метавонанд ки либос гирен духтарако шок бовар мекунен сета двойка 100 сомон дар бебиленд ино бо медонед турецки оригиналана 100 сомоне се донаш се двойкаи фасон дона бигирен 50 сомон сета гирен агар 100 сомон марамад барои саҷик беҳтарин вариант пахтаги тозае як борак биёенда моделоша бинен чихе бисёра ҳамаи ҳамино сеташ 100 сомони шудагай ҳозир аксияи калон рафта истодай дар бебиленд ҳатман биёен 50% ҳама намуди либосошуна арзон кардагиян иҷода борои эксклюзив ҳам доранд двойкачаҳои хушрӯ тройкачаҳои хушрӯ аз ами хулас малютко сар карда то размерои подростковира шумо либос меёбен пояфзол меёбен ина ортопедически пояфзолое ки 400-300 сомонан ҳозир 90 сомон шудагиян духтаро ҳам духтаронаш ҳам писаронаш ира бинен охи калоношам аст хулас ҳамаи чи меёбен ҳозир аз берун ма шумода нишон тиём да бебиленда духтаро хеле нарх ягон ҷода нест марҳамат биёен 112 микрорайон нигоҳ кунен бари релакс даян бебиленд диден духтаро арзон кардагиан барои ид ҳама намуди либосо ҳам қохушрои либосо ки доми арзон туркия диден духтаро ина ба осонӣ ҳама намудша метавонанд ки пайдо кунен агар омада натонен рақамашон ҳаст дар рӯи экран марамад муроҷиат кунен худшон шумода доставка мекунанд